Ассалому алейкум. Каток омади. बच्चों का Dario بود بالای دریا بچه خطر کدا رنگ چه واینا بدسن компания занҳои хонашин, модарони серфарзанд, донишҷӯ духтарҳо ҳам метавонанд соҳиби кор шаванд. Барои дар ин компания кор кардан маълумоти олӣ дар кор нест, забони русия донистан дар кор нест ва шумо танҳо телефони мобилӣ ва хоҳиши кор кардан лозим асту халос. Омӯзиш ва номнависӣ